ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистон. Бардоро, хушомадед ба канали мо. Дар амри имрӯза якчандта мошинаи арзони қиматам мондагем. Ҳамашон бо дархости шумояй. Шумо дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад. ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳараки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинаҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумот шаҳрвон кунед. мо дар наврҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро нашод лабои намуд реклама дар ватсап ё имои мо муроҷиат кунем. мо лабои намуд рекламаро қабул мекунем. бардоро дастгирӣ кунед, лайкҳоро фаромӯш насоед ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи караван қарор дорад. соли бариш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзиши вориш бензин газ. Коробка передачаш механикай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. ҳолати 100%, утилизатсия дора, ҳуҷҷат дора, ҳама ҷош 100% мошина 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, ягон расход надорад. караван ҳолаташ хубай бардоро. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. нарша 22000 сомонӣ гуфтааст ки боз харидори аниқ боша мега савдо мешава. ҳолати мошин хубай бардоро. марҳамат тамошо кунед. салоншам сиёмка кардагим. тамошо кунед. мошин ҳолаташ хубай ва 100%. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман мошинаи бехозокитонро номашо бинависед. мо ҳамон ду мошинаро наврҳошам бисёртар мекунем ва бардорои мошин караван дар ноҳияи ҷайҳунай. марҳамат рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. нарша 22000 сомонӣ гуфтааст, бо муомилаи хуб дорад. харидоро занг бизананд, агар муомилаи хуб дорад, фақат харидоро занг бизанед. марҳамат. ҳами қати ҳами дору саргардонум ҳами дору мара девона када қати ҳами клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳами вирус пируса мекиша ҳақатанда ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инеми қилпа сабчи охирсанашин кадоми доруда нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ба дар дасташ ҳам бародар бародар гӯштаидо матра дига торо намекунам. ма барои ту дору овардам макон маҷнун меган ира барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез мерем беҳад доруи хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инаям биохерс меган ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти бибинед новобаста зани марди камтара ками куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ки результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занен. мошин навбатии мо бардоро Opel Astra H мебошад ки соли бариш 2010, объеми мотори 1.616, коробкаш механикай, ҳолаташ беҳтаринай. мошин сӯзишвориш фақат бензини холияй, газ дидагӣ нестай. мошин бензини холияй. мошин ҳолаташ беҳтаринай, ягон камдиву расход надорад. ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, кондисионер ях, печка ҳама кор мекунад. мошин ягон камдиву расход надорад. мошин ҳама ҷош 100%, ҳолаташам беҳтаринай.
соҳибаш ба сабаби хона харидан ба мин сабаб пул лозим шудага ба мин сабаб мефурӯшаша. Агне мошин бениҳоят хубай, касе ки мехара раҳматам мега. Мошин навай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нарша 80,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоям мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанен. ҳолати мошин бениҳоят хубай, бардоро касе бихара пушаймон намешавад. ба номрои мошина мега метамашам хе падарка. мошина 70,000 сомонӣ кардесиян дар ҳамиҷа намета мақсад ай 70,000 болотар биёя. мета кондисионер ях, яъне ки кор мена кондисионер печка маҷош. даро электропакетай хай коробкаш механикае. тамом дига мошин ягон расход дора, фақат мегири амин ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳама қоидавия. дига ягон маълумот дигаш боша, марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран занг бизанед. ба телефон пирсен ё ки касони харидори конкретна бошен, марҳамат, мошина бирен. ай пеш бинен ша, ин аз салонаш ҳолаташ хай бо ай пеш бирен бинен. ва бардоро лайкора фаромӯш насозед. ҳам лайкои рам бизанед ва дар комментария ҳатман фикротонам бинависед. мошина мехостед ки номашам бинависед. мо ҳамун намуди мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем. сирожна мошини фурӯшӣ бардоро Opel Astra G кузов караван. соли бариш 2001 объёми мотори 1.6 инжектора. мошин дар ноҳияи Фарҳор қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солона надора, муомила мекунем. мошин ҳолаташ беҳтаринай, фақат ҳуҷҷат мекунӣ, тамом, дига ягон расход намекунӣ. мошин 100% ҳолаташ беҳтаринай. нарша 75,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдоям мешавад. марҳамат, касоне ки харидор бошед, рақамҳои WhatsApp ва дастишон марҳамат дар рӯи экран занг бизанен. мошина аз сабаби худшон дар Москва ба мин сабаб мефурӯшанд. ҳеҷ касе надора. ва касоне ки харидорен мерен, мошина пеш мебинен, баъд маслиҳат мекунен. марҳамат, касоне ки харидорен, занг бизанен, бихарен ша.